зарб ишик футболист дастаи Хатлон партов ба чарима гол худой дод Узоқов ва тири дарвоза кӯмак мекунад. Боз як зарбаи дигар, аммо ту баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд. ҳамлаи дастаи Хатлонро идома диҳад. мавқеат барои футболисони дастаи Хатлон. пас ба канори рост имконият ҳаст барои дастаи Хатлон ва бубинед ки чӣ гуна дар ҳамин лаҳза Абдураҳмонов талош кард. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхата. Мубинҷон Муминов имкони зарбазанӣ буд, аммо ин футболист натавонид зарбаро иҷро кунад. партоби Дилшод Бозоров, партоб ба ҷаримагоҳ Дилшодҷон Каримов. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. фурсат барои Бахтиёр Зарипов ва зарбаи ӯ. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхата. Мубинҷон Муминов. гузариши бисёр ҳам хуб. мавқеат барои футболбозони Эсхата. зарба, аммо ин зарба ҳам баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд. вазъияти хуби гулзани барои дастаи Эсхата. Шаҳром Исмоилов, Каримов, Ойбек Абдуғаффоров ва паҳлӯи дарвоза кӯмак кард ба дастаи Хатлон. ба назари шояд бисёриҳо ин ба сатҳи футболи ҳатто дастаи лигаи олӣ ҳам шояд набошад ва бисёр як ҳамлаи хуб, аммо гол ба дарвозаи дастаи Хатлон зада мешавад. Мубинҷон Муминов ҳоло дарвозаи дастаи Хатлонро дар дақиқаи 48-уми рақобат рахна кард. партоби ба ҷаримагоҳ ва имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои дастаи Хатлон. барсу зарбаи кунҷиро мебинем. партоби хеле баланд. идомаи ҳамлаи дастаи Хатлон ва бисёр зарбаи хубу маҳкам аз ҷониби Худойдол Узоқов. Хатлон ва акнун аксулҳамлаи дастаи Эсхатаро мебинем. Бахтиёр Зарипов. гузаришу аз ду нафар. фурсат барои Бахтиёр Зарипов, аммо дарвозабони Хатлон Шаҳром Исмоилов ин зарбаро баргардонид. дақиқаи 89-уми бозӣ. ҳамлаи бозигарони Эсхата. Боир Сангинбоев. фурсат ва гол. ҳисоб 2-0 ва ҳоло бозигарони Эсхата пешсаф шуданд. Боир Сангинбоев футболбозе ки дар қисми дуюм ба майдон омад, баъд аз як паси зебо тавонист тӯбро ба даруни дарвоза ворид кунад. 2-0 ва фикр мекунам ин ба назари ман поёни бозиам буд. дар дақиқаи 89-ум афзун кардани ҳисоби бозӣ ва ҳамин тавр Эсхата ғалаба мекунад дар бозии дуюми худ дар оғози мавсими имсола. дар ду бозӣ ду пирӯзӣ барои дастаи Эсхата ва ҳарду ҳам дар сафар